салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи иттилоотии хабарро бо муҳимтарин хабару рӯйдодҳои рӯз аз шабакаи иттилоотии ҷаҳонамо манзуратон мегардонем. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, узви якачини дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон, дастпарвари муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои гӯштин, ғолиби мусобиқаи тоскулоҳи бузурги Боку 2022, Баку Гранд Слам 2022 Темур Раҳимов ва дастпарвари мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 6 оид ба намудҳои гӯштини шаҳри Душанбе, ҷоизадори медали нуқраи мусобиқаи мазкур Муллураҷаб Халифаевро ба ҳузур пазируфтанд. Раиси шаҳри Душанбе варзишгаронро барои ноил гардидан ба медалҳои тилло ва нуқра дар мусобиқаи тоскулоҳи бузурги Боку 2022 ва парафшон кардани парчами давлатии Тоҷикистон таҳният гуфтанд. ҳамчун нишони қадрдонии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе ба Темур Раҳимов калиди хонаи дуҳуҷрагӣ бо тамоми шароити рӯзгор дар пойтахт ва ба Муллураҷаб Халифаев 100 000 сомонӣ тақдим намуданд. хотиррасон менамоем, ки аз 4 то 6 ноябр дар шаҳри Бокуи Озарбойҷон мусобиқаи тоскулоҳи бузурги Боку 2022 Баку Гранд Слам 2022 оид ба гӯштини дзюдо баргузор гардид, ки дар он варзишгарони зиёда аз 60 давлати ҷаҳон иштирок намуданд. дар ин мусобиқаи бо нуфузи сатҳи олӣ варзишгарони тоҷик Темур Раҳимов медали тилло ва Муллураҷаб Халифаев медали нуқраро соҳиб гардиданд. раиси шаҳри Душанбе ба варзишгарон барои омодагӣ дидан ба мусобиқаҳои оянда дастурҳо дода, ба онҳо барору музаффарият таманно карданд ва иброз намуданд, ки ҷавонони бо нангу номус, муаррифгар ва номбардори ватани хеш маҳсуб шуда ҳамеша зери таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат қарор доранд.